хушруги материала бинен хай духтарако чихе фасонай ина бо акция рафтестай диден чихе хушру беҳад блескаш фасонай нархшон се либосаш 200 сомон акцияи калони калон рафтестай духтарако успеет кунен се либос 200 сомон баъд инчунин ин материалам биненда чихе материали фасончаяй иям ҳам хел духтаро се либосаш 200 сомон беҳтарин нархай успеет кунен фақат доставка дора баъд анами амбреора беҳади баъд бисёр президент духтаро нигоҳ кунен инаи занҷиабил гулак ҳами се либос мондагиай тамом не ки як одам да се либос наметем як либоси мисол бигиран ина як либос аиш мисол ятаиш сета шавада умуман бад метиҳанд хулас нархошон дидена ҳамаш ҳамё се либосаш 200 сомон беҳад хушру инаи цвета бинен ва тигра бинен духтаро чихе расветкаи хушру вай мана и медонед се таба фикрам ранг додеста ира бинен чихе хушру мана марҳамат инаи цветчам бинен и цветчам хушру мана ҳамаи цветаш боӣ ина тигри мепурсиден духтаро марҳамат тигракои фасони хушруш омадагиай акцияда успеет кунен се либос 200 сомон бовар кунен я либос намедонам 66-67 сомон меафтатуна беҳад арзон ина кас се либос гирай ҳатман нависен холои туйдор барои савдо каседа чизе дар корай бинависен ина шумода доставка мекунанд ина тигриёш будак баъд ҳаст бо аднатониш ҳам бисёр пурсидан марҳамат аднатонишам ҳаст баъд анаи барои момаи арӯс гуфти гапо ина савзош диден чихе хушру барои модаро нархаш се либосаш 200 сомон шумо метавонед аз ҳамаш як либоси гирен духтаро мешава се либос аз се намудаш агар гирен 200 сомон беҳад нархи хуб анаи аднатониёшай диден чихе фиолетови зард катя диден чихе хушру ана цвета бинен кам мондагиай духтаро успеет кунен мана сиёҳу коричневи и хоҳӣ тарафша медузонанд хоҳен и тарафша беҳад хушруай ҳам расветкаш ҳам моделиш инаиам се ранг мезана аҳамиятенда чихе рангакои хушру марҳамат се либос 200 сомон бо блески ира намегин ҳам қаблистияши хушруай мана ворсуш аҷоибот тозаи хушруай мана патша бинен ина ишам се либос 200 сомонай бисёриё мехостанд хеле амбре гиранд духтаро успеет кунен даётон боша як либосаш ира 150-160 сомон буд ҳозир боша акцияи калонтарин рафтестай се либос 200 сомон шудагиай мана духтаро кадомеш маъқул мешава аз рӯи навор скриншот кунен равон кунен рақамошон ҳаст дар рӯи экран даррав доставкатон мекунанд ина иноне ки як либоси мондагиай ина успеет кунен духтарако мана инами рангош мана ишаишта хушруай яке як либоси мондагиай интихоб кунен даррав доставкатон мекунанд ва духтаро нигоҳ кунен чихе расветкои фасони материали жасмин омадагиай аз и будак тамом шуда буд ина марҳамат имсол бо новинкои фасонош омадагиай гилои хушруш каседа дар корай акция рафтестай сангоша бинен чихе хушру задагиай акция рафтестай 210 сомон бо касе оптови мегирам метонен дархост кунен ма озига цветошам нишон метам ино медонен чихеле ранги шифон комбахт метова лекин ира беч хол метонен пушен духтаро нигоҳ кунен хеле хушруайда хулас мана марҳамат аҷоиб хушру инаи ҷош бархта ҷои гилша аҳамиятен ҳамаш бархтай беҳад расветкачои фасон дора мана иша бинен чихе расветкаи боӣ расветкаи хушру сангош ҳамаш оригинал 210 сомон мана марҳамат касе ки успеет куна инаи цвечам хушруай духтаро куртада аҷоибот мебиёя баъд анаи шастай хулас рақамошон аст дар рӯи экран муроҷиат кунен дарва как доставкатон мекунанд